донишмандеро суол карданд болотарин вазн чанд кило аст ки як нафар бардорад ва ӯро паҳлавон гӯянд. дар ҷавоб гуфт: болотарин вазн ин як курпаи 2-3 килоя кифоя аст ки нафаре тавонад ҳангоми намози саҳрӣ аз рӯи худ бардорад ва намози худро адо кунад. ҳар нафаре ки он вазнро бардошт, пас ӯро паҳлавон бояд донист. мисраҳои шеъриам хуб гуфтааст ки саҳаргоҳон садо дорад муаззин: зихоб бархез аё эй фарди муъмин, бигӯяд ассалат хайрун минаннаум, намоз беҳтар буд аз хоби ширин. ба ҳар як фарди мусалмон албатта ки ин гуна паҳлавон будан зеб дорад, на ин ки паҳлавони сари дегу ва ғайра ва ҳоказо. зеро бенамозе гар бихандад, гуфтаанд, хандааш зебанда нест. ӯ чӣ механдад? намедонад худоро банда нест. ӯ намедонад ки ҷои бенамоз дӯзах буд. ҳеҷ гуноҳе дар ҷаҳон аз бенамозӣ ганда нест. пас саъю кӯшиш ба намоз кунед, паҳлавони ҳақиқӣ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоh.